Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад чӣ хеле ки дар навори пешинам гуфтагӣ будам. Ёдбуди падарҷони гузаштамонай хона рафтагӣ будем. Бо барои шумо ина навор кардагем. Бисёри апаҷону хоҳарҷоно навистен ки ай кадом тарафен. Апаҷону хоҳарҷоно ина барои шумо навор кардагем. Мо ай тарафи агар донен истони искиҷ ай ҳамун тараф мешим да. Ай деҳаи алмосӣ болотар да. Барои ҳамин ина барои шумо хай навор кардагем. Худоҷон падарҷони гузаштамона раҳмату мағфират кунад. имрӯз ки ёдбуди падарҷонам буд, падарҷони гузаштаи мо 2 сол шуд. Як дамда ҳаёти одамизода бине, як дамда 2 сол шуд ки падарҷонам гузаштагианд. Хай боам хе рафтем ҳама ҷоя кам кам навор кардиму ба хонаҳоро рафта гуфта будам ки уборка кардагием. Баъди уборка кардан ҳамҷо шишта бо пухтупаз кардагӣ будем. Бо барои шумо кам кам хай навор кардагиём. 2 сол пеш, соли 2024 падарҷони ман як бор ҳаҷ рафта омадагӣ буданд, ҳаҷи фарзӣ. Дуюм бора бо ҳамроҳии модарҷонам рафтагӣ буданд хай ҳаҷ. Ба вақте ки ҳаҷ рафтанд мо дар ғарибӣ будем хай. Фарзандо кати, шавҳарам кати, ҳама каса дар ғарибӣ будем хай. Рафтанд омаданд хай соқу саломат, ҳамамон хурсанд будем. 2 ҳафта баъди омаданшон падарҷонам камтарак ҳами дилшон ғам доду хай ай олам чашм пӯшиданд. Ман дар ғарибӣ будам. Дарди мана фақат худам медонисту худо. бовар кунед ҳама хез сӯхтане ки ман сӯхтам. Падарҷони гузаштама бовар кунед фақат ҳами манаҳи басташона ман дидагиём тамом бовар мекунед. барои ҳамин ба қадри падару модар ҳама вақт расен. подписчикои беҳтарини ман, апаҷону хоҳарҷоно, то вақте ки зинда ҳастанд ба аёдатшон биёен, бинен, қадишон истен. дар ғарибӣ бошен, агар кӯшиш кунен тез тез биёен падару модароро хабар гирен. бовар кунед баъд ай саршон дар як хандашон, дар як сухан, дар як дуошон ку зор мешава одам, бовар кунед. худоҷон падарҷони гузаштаи мана худо дохили биҳишт кунаю қабрашонро пурнур бигардона. худоҷон ай мо фақат як каф дуо ба падармон мерава. омин ё раббил оламин. иҷода чӣ хеле ки диден хамири бисквитаман шӯридум, пирожнӣ кардистем. хати ҷиҳанакум будем, тез тез пухтупазои ду каса кардем, якдигар дар ёрдам додем. пирожниро хай тесташа шӯридум дар духовка дар дараҷаи 140 градус 40 минут мондагиём. апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. апай Дилафрӯзҷон кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. дар ширкати Атомӣ беҳтарин корай духтаро. дар иҷо ай звонтон намеғалтен, бор гирифта хона ба хона намегарден. дар як сол як маротиба харид мекунен. ин ҳами кӯдакаки ширинак бошад, результати хемахемае. хай аввалуш худою не ки ҳами духтарак хурдай хемахема ҳомиладор шудай, духтарча таваллуд кардагиае. баъд духтаро кадоме ки регистратсия мешавем, апай Дилафрӯзҷон мегӯянд ки кадоме ки ҳам хел регистратсия мешава, ман дар алоқа мекунам, менависа регистратсия шудан хоҳад, 500 рубл дар карташ мепартоям. духтаро ина шанси беҳтарин барои шумо. ҳамчун як подарка мепартоянда. ин ширкат боша хариди калон неста. дар як сол ҳамагӣ 200 сумда харид мекунен. фақат ҳами ду духтарака меёрен таи дастон дар регистратсия мекунену кора пеш мебарен. обучение дора, ҳамаш беплай да духтаро. кадометон ки кор карданӣ ҳастен, ина рақами апай Дилафрӯзҷонам мемонам, ватсапшонда нависем. беҳтаринан апай Дилафрӯзҷон, бовар кунен як сол шуд ай ман постоянни бисёри вақт реклама мегиранд, меган рекламода одам мебиёя, бо хай миннатдоригӣ мекунанд. бовар кунен ҳам хе хурсанданд, ҳам хе духтаракои активни дар таи дастшон кор касодиянд. зиёда намедонам ай 500 ё 1000 духтар дар таи дастшон кор кардастиянд, бисёришон оилик бромадагиянд. аллакай духтаро шумоям метонен шанси худтона як бор санҷен, марҳамат кунен, дар ватсапшон нависен. шумоям метонен ба оиликҳои баланд ранги дига занҳо бароен. фақат ҳаракат дар корай апаҷону хоҳарҷоно. баъди пирожни ай духовка гирифтан мондум хунук шуд. то хунук шуданша хай самбуса, трайфл чанчи пухтагем. баъд соат 3 шаб буд, 4 шаб буд, рости гап ҳама хоб кард. очаҷонам дар пешам шиштагӣ буданд, ба навор накардам. хай ҳами бисквита ай байнаш буридуму кремуш бошад шантипа қатъи творожни сирай якҷоя кардам, дар қабатош шакидум, малина дар қабатош рехтагиюму дуюм бисквита ҳами буридагии дуюмангиша ай болош мондум, болошта крем кардагиюму мевагӣ кати украшат кардум. ана и боша бисквити трайфла тайёр кардагием.
маҳсулоташ бошад 6 дона тухмай, 10 қошуқ шакар, 50 грамм ширай, 50 грамм рӯғани алинаю, 1 пачка разрыхили целаю, то камтарак сахтак шидана орд андохтагиюм. Ордча камакак зиёдтарак андозем. Ай ҳами пирог камакак сахтарак да. 1 қошуқи дигар ранги пирог тайёр кунен, 1 қошуқ орд зиёдтар андозен, 1 қошуқ 2 қошуқ зиёдтар андозен. Хоҳем ки инам хеле воздушни хушрӯ биёеда. Ина бинен, бовар кунен аҷоибот трайфл омадагӣ буд. Чӣ қадар ковоки бамазза шидагӣ буданд вақте ки тайёр кардем. Ина бухай результатшам ку нишон додагиюм бинен. Инам хе бисквита хай мондем, хунук шудак, баъди хунук шудан гирифтем, дасткатӣ майда кардем. Блендеркатӣ бисёри бад майда меша, хеле хокаки бад меша, эхе нағзайда. Ҳамин хеле қатӣ мевагӣ қошуқчада мегирӣ, чӣ қадар хушрӯе ҳам ба мазза омадагӣ буд. Хай хеле штаборо таъриф карданд пухтупазомона хай. Хай и мақсад ёдбуди падарҷону маъракаи калон кардагӣ набудем. Аллакай 2 сол шудагиай. Хай аку ҳар сол сари сол шонда якта ёдбуд мекунем да. Ҳамин хеле штабороя гап мезанем хай ҳамсояҳоя. Ана иҷа начинкаҳои трайфла қатӣ кремушу мевагиҳош. Ана меваҳоро андохтагӣ будум, начинкаҳош да. Ина и малина ранги ҷем тайёр кардагӣ будем. Ина дақабатош қатӣ банан, киви, апелсин чизи буд. Ай ҳамаш реза кардем. Дақабатош рехтагием. Аввал ҳами бисквити тайёр карда майда кардем, ҳамуна рехтагием. Баъд чанд намуд мевагӣ ки майда карда реза кардам, ҳамуна рехтем. Баъд креми тайёр кардагӣ, ай ҳами шеф Дука тайёр кардем. Не ки беҳтарин крем ай барои ҳами трайфл духтаро бисёри бад дар ватсапу нависестен чӣ крем нағзай. Ан ҳами шеф Дукат қатӣ зукушони малако хушрӯ ай да, ҳам ба баракаи бисёр мешава. Баъд кремуш бошад ҳамин хел тайёр кардагиюм. Болошда бошад шоколади воздушни Калибаут қатӣ камтар сливки якҷоя карда рехтагиюм. Хай болошда бо клубник мондагиюм. Клубникҳо дар морозилник очаҷонум чанд намуд мева тайёр карда мондагиянд, ҷембур тайёр кардагиянд, нимашам хеле ях кунонда мондагиянд. Ай ҳамо истифода бурдум. Хай ҷа шаб пухтупаза карда шудем, саҳар хистем ки анам хеле барф боридай. Барф боридана навор мекунам. Гуфтум ки нашуд. Пухтупаз бисёр кардем, бовар кунед бекорам нашудам. Шавда ки то соати 4:30-5 пухтупаз кардагӣ будум. Ба ҳам хотир барфбория натонистум навор кунуму шав ҷиҳанум камтарак кардагӣ буд. Хай торик буд намондум. Иҷа боша хай саҳар кати хестем, очаҷонум соати 10 гап задагӣ буданд. Хай мардакҳои ҳамсояра барои омада хай дуо фотиҳа кардан, хатм бахшидан. Инем ҷа саҳар кати хестему тез тезак дастархона қади ҷанҷам сос кардему. Иҷа 2 хона сос кардагӣ будем. Якта барои хештаборо, якта барои хай ҳамаи ҳақл ҳамсояҳо. Иҷа хай ҳами як дастархоншо навор кардум, тамом. Инам хе навор кардум хай. Омадан дуо фотиҳа хондан хай рафтан. Худоҷон рӯҳи падарам шод бошад ҳама вақт. Омин. Инам хе апаҷону хоҳарҷоно ҳамиқа хай навор карда тонистум. Иҷа очаҷонум боша ош кардагиянд. Хай сари дег рафтум ки очаҷонум ошадан партофтагиянд, кашидестиянд. Инам хе деги оша навор кардагиюм. Медонум ки бисёри апаҷону хоҳарҷонои ман да ғарибиянд. Чанд солҳо боз Тоҷикистон наёмадиянд. Деги оша хай чӣ хелай бӯи оши Тоҷикистон, бӯи ватан дигарай да. Худоҷон ҳамаҳактон соғ саломат, кадом вақти омаданӣ бошем, биёем ба ватани худмон расен. Ба тӯю маъракаҳо Худоҷон расона ҳамаҳактона. Аллоҳ ҳамавақт нигаҳбонтон боша, подписчикои беҳтарини ман. Ҳаматона дӯст медорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ман миннатдорум ки и қадар обуначиҳои беҳтарин дорум, и қадар суханҳои хуб менависе, дар видеои ман лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷоно. Ҳаматона бовар кунед ҳамчун апа, хоҳари худам дӯст медорумтона. Иҷа боша мо ёдбуди падарҷонма гузарондему ҳар кас ба хонаи худаш омад. Ман боша хай бо ҳисора навор кардум. Баҳри апаҷону хоҳарҷоное ки дурай ватанам. Кадоме ки ай ҳисорен, ина ман ҳисора хай барои шумо навор кардагиюм. Апаҷону хоҳарҷоно, чун ҳар вақта навора тамошо кунен, комментариҳои беҳтаринтона нависен, дар видео лайк монен. Ай ҳамаи шумо миннатдор мешам. Иҷа боша ман навора ба анҷом мерасонум. Апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Худакутона эҳтиёт кунен, фарзандотона эҳтиёт кунен. Хайр.